салом ба мухлисони барселона. шаби гузашта барса бо дастаи эспаньол дар меҳмонӣ рақобат намуд. жерар пике дар ин бозӣ рекорди карлос пиолро шикаста шумори бозиҳояшро дар барселона ба 594 расон ва ба зинаи панҷуми ин омор баромад. имрӯз мо дар бораи бозӣ муфассалтар гап мезанем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акун дар ягон ҷои поза ёнбошро гиред ки мо сар мекунем. дӯстон, ман барои шумо як хабари хуш ва як хабари бад дорам. хабари хуш ин аст ки Лигаи Чемпионҳо баргашт. хабари бад он аст ки Барселона дар солҳои сол дар ин мусобиқа бозӣ намекунад, аммо Лигаи Аврупоро аз ёд набароред. паго се дастаи фаворити ин мусобиқа рақобатҳои худро мегузаронанд. ПСЖ дар майдони худ Реал Мадридро пешвоз мегирад, а Манчестер Сити бошад ба меҳмонии Спортинг меравад. тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯша канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷи. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии дастаро хавид чунин интихоб намуд. муҳофизатгарон Сержино Дес, Жерар Пике, Ронал Араухо, Жорди Алба, нимуҳофизатгарон Френки Де Йонг, Педри, Серхио Бускес, ҳамлагарон Гави, Ферран Торрес, Адама Траоре. дар дақиқаи дуюми бозӣ аллакай футболбозони Барса аз канори рост ҳамлаи хатарнок намуданд ва тӯбро ба Жорди Алба равон карданд. аз он ҷо Алба Педриро дар ҷаримагоҳ танҳо дида ба ӯ партов кард ва Педри бо як зарба исои бозиро кушод. оғози бозиро пурра футболбозони Барселона идора мекард ва бозингарони эспаньол бошад фақат дар баъзе ҳолатҳо имкони ба ҳуҷум гузаштан доштанд. Адама Траоре дар дақиқаи 14 аз канори рост суръаташро баланд намуда аз наздики дарвоза зарба зад, вале зарбааш дақиқ набуд. баъдан Ферран Торрес аз паси хуби Траоре истифода карда натавонист ва дар дақиқаи 37 боз ҳамон Траоре зарбаи олӣ зад, вале Диего Лопес тавонист ки дарвозаашро аз гол эмин нигоҳ дорад. дар дақиқаи 40 Раул де Томас ба ҳуҷум гузашта баъдан тӯбро ба Серхио Дардера равон кард ва Дардера берун аз ҷаримагоҳ бо зарбаи моҳиронааш дарвозаи Тер Штегенро рахна намуд. бо ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. барои голи задаи Педри гап надорам. партофти Жорди Алба низ олӣ буд. Педри дар 74 сонияи бозӣ гол зад ва рекорди нав гузошт ки дар асри 21 байни дербии каталонӣ миёни Барселона ва Испаньол ин зудтарин гол маҳсуб мешавад. вале бадбахтона баъди гол заданаш Педри хеле зиёд дар майдон тӯбро гӯ мекард. голе ки Тер Штеген сар дод аввалан маҳз иштибоҳи Педри буд ки боиси ҳамлаи рақиб шуд, вале бо вуҷуди ин дарвозабони касбӣ набояд аввалин зарбаи рақибро ба гол мубаддал гардонад. дар дақиқаи 56-уми қисми дуюм Гави аз иштибоҳи муҳофизатгарони эспаньол истифода бурда исои бозиро 2-1 кард, вале довар бо сабаби дар ҳолати нобозӣ қарор доштани Де Йонг голро ҳисоб накард. дар дақиқаи 65-ум Эрик Гарсия мехост ки офсайди сунъӣ созад, вале ба иштибоҳи ҷиддӣ роҳ дода Раул де Томасро 1-1 бо Тер Штеген баровард ва яке аз беҳтарин нишонзанони Ла Лига ин дафъа ба дарвозабон раҳм накард ва голи дуюми эспаньолро ба нишон расонд. дар дақиқаи 91 аз ҳолати хуби гол задан Люк Де Йонг ки навакак вориди майдон шуда буд истифода бурда натавонист ва зарбааш аз дарвоза каме болотар буд. як дақиқа баъд аз ин Жерар Пике бо Маламед ҷанҷол карданд ва бо сабаби кортҳои зарди дуюм гирифтанашон ҳар ду футболбозро довар аз майдон ронд. дар сониҳаи охир бадбахтона Ронал Араухо ягона муҳофизатгаре ки аз тани 4 муҳофизатгари Барселона меҳнат мекунад ҷароҳат бардошт ва ӯро иваз карданд. чӣ хеле ки шахсан ман интизор будам ҳамин ки Араухо майдонро тарк кард, муҳофизатгарони мо ба иштибоҳ роҳ доданд ва рақиб ба дарвозаи мо гол зад. дар видеои дирӯза ман ду варианти ивазкунандаи Алвесро тахмин карда будам ки аз Сержино Дес ва Эрик Гарсия иборат буд. варианти якумаш қисми якумро барбод дод, варианти дуюмаш қисми дуюмро. Эрик Гарсия омори пасҳои дақиқаш беҳтарин дар Ла Лига аст, вале барои офсайди сунъӣ сохтан бояд исои бозӣ ақаллан 3-1 ба фоидаи дастаат бошад ки дар ин ҳолат риски бозиро бохтан хеле кам мешавад. голи задаи Гавиро ҳисоб накардани довар нодуруст буд, зеро Де Йонг тарафи тӯб ҳаракат накард ва баъди иштибоҳи муҳофизатгарони рақиб Гави гол зад. баъди Траоре ягона футболбозе ки дар чашмонаш алло дида мешуд ва то охир мубориза мебурд Гави аст. Френки Де Йонг
калам бозӣ бо Атлетико кардаашро нишон надод. Торис умуман дар бозӣ нопадид буд, вале хатогиҳои як тараф бозии Траореро шумо аҳамият додед? Чунон ба назар мерасад ки Адама Траоре аз регби ба футбол омарданд. ҳангоми давидани ӯ гӯё ки актёри филмҳои ҳиндӣ бо номи Адама Кхан бошад ки дар шамоли давиданаш футболбозони эспаньол ба тарафи чапу рост паридан мегиранд. Як далели аҷоиби дигар он аст ки Траоре чунон иззату эҳтиром мекунад ки ҳатто ҳангоми ҷанҷоли футболбозони ҳарди даста ягон кас наздики ӯ намеравад. Адама Траоре 97 дақиқа чунон медоҳад ки гӯё 1 дақиқа пеш вориди майдон шудааст. Ба томи футболбозони Барселона физика намерасад. Агар ҳамаи бозингарон нерӯи ҷисми Траоре ва профессионализми Люк Де Йонгро медоштанд, ҳоло мо барои унвони қаҳрамонии Лигаи Чемпионон мубориза мебурдем. Дар 5 бозӣ Люк Де Йонг 4 гол задааст ва ҳақиқат ин аст ки агар тактикаи бозии Барселона аз партофтои ҳавоӣ иборат бошад, чаро аз дақиқаҳои аввал ҳамлагаре ки бо сар гол мезанад вориди майдон намегардад? Ин саволест ки то ҳол ҷавоб надорад. Торесро бояд дар қисми дуюм иваз мекарданд. Ба ҳар ҳол мо ҳоло дар чоргонаи беҳтарин қарор дорем ва як имтиёзи зарурӣ ба даст овардем. Акнун вақти фикри бозии Наполиро кардан фаро расид. Аммо шумо дӯстон дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.